бемори навбатии мо дӯстони азиз аллакай 1 сол 7 моҳ мешавад, оиладор ҳастанд, аммо фарзанд нест. Багар аз ин тӯли 1 сол мешавад ки дар моҳҳо бемори моро аз ёд дод истода буданд. Боз аз бемор пурсон мешаванд ки дармандиҳо гузаштанд, не ҷарроҳӣ чӣ хел гузашт, ҳамашро фаҳмонда медиҳад. Салом алайкум доктор. Тӯли 1 сол мешуд ки дардҳо дар моҳия буд, нороҳатӣ буд. Чанд ҷо муроҷиат кардам, ҳеҷ фоида надод. Баъд аз рекламаҳо шунидам ки клиникаи Вераметам ки қабул мекунад. Ба номнавис кардам ба доктор Избасаров Охун. Омадам, аввал тӯли 2 моҳ табобат гирифтем. Табобат хай дард нест нашуд, ҷарроҳӣ гузарондем. Ҷарроҳӣ бе дард, бе ҳеҷ чиз, дарда ҳис накардам. Худам отоқи ҷарроҳӣ то палатара омадам, бо худам хона рафтам. Ина баъди 10 рӯз омадам, ягон дард нест, ягон шикоят нест. Ягон дардои пештара монд? Не, ягон дард нест. Ҳозир ба бемори мо баъди ҷарроҳӣ барои табобат наистастем инҷо. Табобат барои бефарзандӣ аст. Аллакай мо дардҳоро нест кардем. Ҳозир бошад аз пушти фарзанд шудан ба бемор мо табобат менависем. Ташаккури зиёд.